кунад ҳамҷинс бо ҳамҷинс парвоз. дар қазияи садамаи автомобилии ҷинояткори дигар адвокат Бузургмеҳр Ёров, ки ҳоло бо ҷурми фиреб додани даҳҳо нафар муштарионаш инчунин дастдорӣ дар амалҳои ҷинояткоронаи дигар аз озодӣ маҳрум карда шудааст, ҳамчун вакили Муҳаммад Тиллозода бо корчалонӣ ба худаш хосу маблағҳои кабирӣ тавонист ки Муҳаммад Тиллозодаро бегоноҳ муаррифӣ кунад. дар сурате ки ҳангоми пахши Ортиқов Муҳсидин суръати мошин 110-120 км дар як соат зиёд буд ва худи Муҳаммад Тиллозода дар боёноташ ин далелҳоро тасдиқ мекунад, суръати онро 44 км дар як соат ва писарбачаи кушташударо айбдор нишон доданд ва бо ҳамин роҳ Муҳаммад Кабириро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуданд.